ба номи худованди бахшоянда ва меҳрубон қиссаи имрӯзи худро оғоз мекунем. ин қиссаи воқеие мебошад, ки аз забони як шайх ва имоми машҳур ба шумо мерасонам. замоне ман имоми масҷиде будам ва ҳамчун мурдашӯй ғусли маитро ба ҷо меовардам. рӯзе машғули тайёр кардани санади марги маите будам, ки ба ман хабар карданд, ки ҷавоне даргузаштааст. мо рафтем ва барои шустани маит ба хонае даромадем, ки он ҷо маит қарор дошт. он ҷо ҷавони дигареро дидам, ки бисьёр гирья мекард. фикр кардам, ки бародари маит бошад. ҳамаро аз назди маит дур мекард, меронд. ман ҳам агар либосҳои мурдашӯӣ дар танам намебуд, маро ҳам берун мекард. гуфтам, ба ман дар шустани маит кӣ кӯмак мекунад? ҳамон ҷавон гуфт, ман. фикр кардам, бародари маит аст. ӯ ба ман кӯмак мекард, аммо бо садои баланд гирья мекард. ба ӯ гуфтам, мо аз худо омадаем ва ба сӯи ӯ бармегардем. худо ба шумо сабри ҷамил диҳад. ту бародараш ҳастӣ? гуфт, ӯ ба мисли бародару падару модарам буд. боз бо як эҳсоси баланд гирья мекард. ту чӣ бародараш нестӣ? ҳамаро ронди, ин гуна гирья мекунӣ. оё аз наздикони маит нестӣ? гуфт, ман бародараш не, мо ба мисли бародар будем. мо бо ҳам ба воя мерасидем, мактаби миёнаро бо ҳам тамом кардем, бо ҳам ба донишгоҳ дохил шудем, бо ҳам донишгоҳро тамом кардем. ҳар дуи моро якҷоя ба кор даъват карданд. бо ҳам якҷо кор мекардем. бо ҳам дар як рӯз издивоҷ кардем. худованд ба ман писару ба ӯ духтарро ато кард. мо дар хонаҳои рӯбарӯи ҳамдигар зиндагӣ мекардем. бо ҳам якҷо ба масҷид мерафтем. бо ҳам якҷо хӯрок мехӯрдем. бо ҳам якҷо ба кор мерафтем. дар ғаму шодиҳо бо ҳам будем. ту ба мисли мо боре ҳамдӯстонеро дида будӣ? гуфтам, худо шоҳид аст, ки надидаам. мо шустанро тамом кардему ба ӯ гуфтам, маитро ба масҷид бубар ва дар ҳаққаш дуо кун. мо ҷасадро омода кардем ва ба масҷид бурдем ва ӯро ба қабристон гусел кардем. дар ин қабристон ҳар як қабр бо рақамҳо ишора карда шудааст ва барои ӯ дар шумораи 10 ҷой тайёр карданд. пас аз пеши намози ҷанозаро хондем ва ӯро ба хонаи охират гусел кардем. ман ба кор рафтам ва ба ҳуҷраи кории худам нишаста будам ва ба пур кардани ҳуҷҷатҳо машғул будам. боз нафарони зиёдеро дида пурсидам, кистанд инҳо? ба ман гуфтанд, эй шайх, боз туро маити навбатӣ интизор аст. гуфтам, чаро инро барвақттар нагуфтед? онҳо гуфтанд, мо фикр кардем шумо хабар доред. ба хонаи шустушӯи маит рафтем. падару бародари ӯ бо ман буданд. вақте рӯяшро кушода дидам, гуфтам, ӯ бо ман шинос менамояд. падараш ба гирья омад ва гуфт, ин ҳамон ҷавоне аст, ки каме пеш ба ту кӯмак карда буд. оне ки бо ту дӯсташро шуста буд. эй шайх! ашк аз чашмонам ҷорӣ шуд. худоё, ин қисматро бубин. ашконам ба рӯи маит мерехт. пурсидам, ба ӯ чӣ шуд? ӯ ба ман кӯмак карда буд. сиҳату саломат буд. гуфтанд, вақте аз маросими дафни дӯсташ баргашт, ба завҷааш гуфт, ба ман халал нарасонед. барои дӯстам дуо мекунам. вақте завҷааш ба утоқаш даромад, ӯро дар замин дид. ӯ дар замин буд. сиҳату саломат ҷонашро ба ҷонофарин супурда буд. гуфтанд, ӯ ба хотири дӯсташ моро тарк кард. шумо ба ҳикмати ин саргузашт нигаред. мо чанд соати пеш дӯсташро дар қабристон дар қабри шумораи 10 гуронидем.
ӯро бошад дар қабри шумораи 11. онҳо бо ҳам зиндагӣ карданд, бо ҳам тарки дунё карданд. танҳо соатҳо фарқ мекард байни мурдани инҳо. ин аст дӯстӣ аз барои Аллоҳ. хайр бародарон, то наворҳои навбатӣ. агар наворҳои мо ба шумо писанд аст, пас дар навор лайк гузоред ва наворро то охир тамошо кунед.